имрӯз дар доираи лоиҳаи тамғаи писандидаи Тоҷикистон 2022 дар маҷмӯаи давлатии Кохи Борбад намоиш фурӯши маҳсулоти ватанӣ баргузор гашта, зиёда аз 30 ширкати дохилӣ молу маҳсулот ва намудҳои гуногуни хизматрасониҳои худро ба маърази тамошо ва фурӯш гузоштанд. аз субҳ мардуми зиёде назди ин маҷмӯа ҷамъ омада барои харидорӣ намудани маҳсулоти ниёзи хеш интизори расми кушодашавии намоишгоҳ буданд. мақсади намоишгоҳ муаррифӣ намудани истеҳсолкунандагони ватанӣ буда 9 сол аст ки ин чорабинӣ аз ҷониби ширкати Тайрон, Медиа Холдинг Оила ва Вазорати саноат ва технологияи нави ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо дастгирии ҳукумати кишвар баргузор мегардад. Шаҳноза Ҳамдамова, директори ширкати Тайрон, аз заминагузорони асосии намоишгоҳи тамғаи писандидаи Тоҷикистон 2022 ҳозириро хушомадед гуфта, чорабиниро ҳусни оғоз бахшид. Сипас муовини вазири саноат ва технологияи нави Тоҷикистон Умед Солеҳзода ва муовини раиси палатаи савдои ҷумҳурӣ Манзура Рустамова суханронӣ намуда, ба роҳ мондани чунин намоишгоҳро саривақтӣ ба заминаи хубе барои рушди саноат дар Тоҷикистон арзёбӣ намуданд. аз чеҳраи харидорон баръало эҳсос мешуд, ки баргузории чунин намоишгоҳро хеле боз интизорӣ мекашиданд ва дар суҳбат бо мо низ ин нуқтаро тасдиқ намуданд. мебинем ки бисёр харид кардем намоишгоҳ. чӣ буд ба шумо писанд омад? хами хеле бисёр ташкил кунанд. хаманам орду порду руған аввал дараҷаам барои зиндагӣ чӣ кор кунем бачам? ай бозор камтар арзонтар мешавад. маҳсулоти равғанӣ ҳамаш нархи муайян, нархи мӯътадил. ба ҳар ҳол ҳамин намоишномаҳо, ҳамин хел намоишгоҳҳо, ҳамин хел выставкаҳо тез шавад беҳтара барои мардум. хеле хуб, нархошам дастрас. ташаккур барои ярмарка. имрӯз чизе ки шумо мехостен дастрас кардем? ҳамаша дастрас кардем. ҳазор раҳмат. яъне ки мо миннатдорим аз ҷаноби олӣ ҳамин дастгириҳоишон. саломат бошед. ҳамин пул нест, ҳамин пул боша ҳама чӣ мехарӣ, хай нағз. ҳама чизош тоза, озода, хуб. Хай мо хурсанд, ки ҳамин сами главни мо тинҷамонем Тоҷикистони мо. саломат бошед. аз соли дигар беҳтар шуд, ки андак беҳтара, харидоро бисёр талаб карданд. маҳсулотҳо хай пешидавӣ шудаста. чанд омили маҳсулот пешидавӣ? 40 ному тоза шуда, данемин. хай худо ва шукр беҳтар шудаста рӯз ба рӯз. бисёр хурсанд ҳастем. нархҳоям аз нархҳои дигар ҷо дида арзонтара. бо ҳамаи молҳои нав свежӣ мега. молҳои тару тоза бо лаззат мана ҳамаша чашида дида баъд харид кардем. мо хурсандем. ҳар чизе ки шумо мехостен дастрас кардем? бисёртараша дастрас кардем. ин маҳсулоти профессиональни косметика барои он ки барои рӯй крем ҳаст, севоротка ва тонико ҳаст, ки барои он ки рӯи одамро чӣ кунад, дигаргун кунад. хизматрасониҳои ҳама намуди духтурон дар маркази мо мебошад ва психолог ҳаст боз. яъне маркази саломатии София на танҳо ин касалиҳои ҳам рӯҳӣ, ҳам касалиҳои физически, яъне тандурустиро полностью вай мекунад, шифо мекунад. ма қадар нарх навода аҳамият наметиҳем, хай маъқул шавад мегирем. ҳамин размераш мувофиқ, андозаш мувофиқ бошад мегирем, акун намедонам. Нарх навош bilan bozor qadar муқоиса намекунам. Компания Parimatch на рынке Таджикистана находится относительно недавно. Это международный бренд. Это букмекерская компания, которая занимается тем, что принимает ставки на спорт и развивает спорт Таджикистана. Мы спонсируем такие команды, как Истаравшан, Хатлон в 2022 году. В 2021 году спонсировали такую команду, как Истеклоу, и позиционируем себя и свой бренд как реальную поддержку таджикского спорта. Здесь мы выступаем в качестве поддержки и развития
развитие таджикского производства, местного производства. Мы являемся генеральными спонсорами данного проекта и выступили в роли генерального спонсора для того, чтобы поддержать местных производителей, поддержать местные компании в их развитии, поспособствовать этому. нарх навошмора немитунад ай созай меша созай меша чизе ки ё хостен пайдо кардем о гирифтесем гаштесем гирифтесем усуса сатбонид нархо маҳсулот чӣ хеб маҳсулот хушрӯ нағз мана равған 118 сомон гирифтем дар бозор муқоиса баъд иха муқоиса 5-6 сомон фарқ мекунад нағз ҳама хуб нағз раҳмат یک کیلوگرم هر نموده تایی شما گفته نه آقا جون یک کیلو اینا یک تا اینا دو تا اینا سه تا ҳамин рӯз дар ҳақиқат савдои мо барои ниёзмандон ҳама чи пешкаш шуда пешниҳод шуда истодааст аз тарафи ширкат якчанд намуди маҳсулот ба мисоли тухм равған ярмаи гандум ин манъекаше орд ва маҳсулоти орд аз тарафи ширкати фароон барои халқ пешниҳод карда шудааст. савдо чӣ хел аст имрӯз شکر خدا هم خوبه чӣ қадар маҳсулот пешниҳод кардед زیاد است 20 نمود 30 نمود харидорон чӣ гуна муносибат розигӣ البته روز خوب البته روز داشتن нарх наво ай бозор 15-20% арзон. Все виды стоматологических услуг, то есть начиная с профессиональной чистки до имплантации, заканчивая до имплантации. Клиника у нас работает уже более 15 лет. ёдовар мешавем ки намоиш фурӯши маҳсулоти ватанӣ ду рӯзи дигар яъне санаи 26 ва 27 март дар кохи борбад идома меёбад. шумо низ имкон доред ки маҳсулоти дилхоҳи худро аз ин намоишгоҳ дастрас намоед. нашунидам нагӯед, нафаҳмидам нагӯед. дар кохи борбад рӯзҳои 25, 26, 27 март дар доираи лоиҳаи тамғаи писандидаи Тоҷикистон намоиш фурӯши маҳсулоти хӯрока, молҳо барои хона ва хизматрасониҳои гуногун баргузор мегардад. бахшида ба моҳи шарифи рамазон маҳсулот бо нархи дастрас. биёед маҳсулоти писандидаатонро харидорӣ намоед.